Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Бародарони қандум, ҷавонои муҳтарам, навасакову ҳавасакову муверакову ғеракои қанди бобош. Салом алейкум бародарони қандум. Рекламара сар кардум. Худо нигаҳбонд боша. Мана ширкати ҳоҷиён таксиё ки граница бера Қазоқистон, Россия мерония. Шумо якум борем, дуюм боре насиб боша. Рафта омадаест на? Чикелам ширкат. Ҳамаш соз, ягон документи кама ки хел вайрунранг боша чикел мекуна? Мезгарон меравам. Бени ширкати хуб, чи камбуди шид метавонен ки бо бободам занг занен ки камбуди чия. Гумони бад накунен. Иншоалло ба ҳамаҳо ҳама тинҷ, ором зиндагӣ. Зиндаву сарбуланд бошен. Бародарони қандум, имрӯз мегӯм сухан аз моҳи парварӣ кунам. Мо ки аслан касби мо хоҷагии мо моҳи парвар аст. Мехоҳам ки дар бораи моҳи парваро сухан гӯям. Аслан соли 2023 фикр мекунам ки соли моҳи парваро нест. Фикр мекунам бисёр соли хунук омад. Соли намедонам худо ахирша нек биёра. Соли бисёр ба соҳаи моҳи парварӣ хусусан бисёр талафоти зиёд шуд. Аз он ҷумла дар хоҷагии ман ҳам вақте ки ҳаво гарм шудеса, хабарҳо омадеса, писарчам мегӯяд ки моҳиё мурдагӣ буромадесанд. Вақте ки ҳарорати ҳаво мӯътадил мешавад, гармӣ мешавад, ҳамун моҳии мурдагие ки дар зери ҳавзай ҳавай вайрон мешавад, баъд болои ӯ мебирояд. Вай мурд дара болои ӯ намебирояд моҳӣ. Бисёр моҳи парваро медона. хуб, аку дуо мекунем ки худо ахири кори нек биёра. моҳи парваро ба фикри мисол худо нигаҳбоншон боша. бисёр мушкилӣ аки чӣ хел хоҷагиёро гуфтиву мардако вастанавид мекунем. Намедонам аку қаяки кане бинем моҳои март апрел аниқ мешавад ки чӣ қадар моҳии мо талаф ёфтааст. баро ки ҳаво гарм мешавад, бисёр ҳавзоро паст мекунем, мисол мегирем, сортировка мекунем, бо ба ҳавзои дига бурда мисол тақсим мекунем, аниқ маълум мешавад. Ин моҳиёи фареле ки дар тарафи ромид ё мурдан ё моҳиёи ваянд. моҳиё гармидӯст мешаванд, моҳиёе ки хунукиро нағз медидагӣ. моҳиёи мо гармидӯстанд. вақте ки моҳӣ гармидӯст мешавад, температураи ҳаво, температураи ҳавз ай 17, 16, 14 градус поён мешавад, моҳӣ дигар хӯрок намехӯрад. моҳӣ мисол сазан, амур, талсалобик, карп, анамино температураи паста хӯрок намехӯрад. барои ҳамин зери ҳавз меравад, як ҷода мисол туб мешавад, чуқри ҳавза туб мешаванд, ҳамдигар чиқати мисол ранги занбури асалвори мисол ҳамдигарша гармӣ метиҳанд, ҳамдигарша вай мекунанд. хеле вай дорад, гапу хабарҳо дорад ки соатҳо мисол ба шумо гап занам. хуб бародарон, чӣ гуфтанӣ ҳастам? Аслан хоҷагии ман хоҷагии моҳи парварӣ аст. дар ин хоҷагиҳо баъзе мушкилиҳо буд ки ман оиди тавассути интернет бисёр баромад кардам ва ҳозирам хоҳиш мекунам ва ҳукумати ваҳдат ва заминсозои ваҳдат туштуна дасартон бигирен. хоҷагиро хабарҳо мебиёянд. хоҷагиро чӣ хеле ки қонун аст, қонунӣ бояд шавад. чӣ хеле сертификат аст, чӣ хеле ҳамон хел сертификат бояд шавад. худо нигаҳбонтон бошад. ман дар ҳамиҷарам бошам, ҳушум хаёлам дар хоҷагӣ аст. медонам чӣ пешравиҳо ҳастад, чӣ ақибмониҳо ҳастад, чӣ монеагиҳо ҳастад. иншоалло монеагиҳо бартараф мешавад. иншоалло мехоҳам аз ҳукумати ваҳдат, аз заминсозои ваҳдат монеагиҳоро бартараф кунем ки бобош меояд рӯзи пага. худо нигаҳбонтон бошад. алло, яке аз монеагиҳо буд ки ҷуборои моро мисол камтарак ё нагӯм ака пушти экран монаи коро ҷубороро камтар монеагӣ кардан. хайр монеагиҳо бартараф мешавад иншоалло ба амри худо. ҷуборои вай мерафтагӣ ҳозир ҳоли ҳозир мада занг зад писарчам гуфт ки
қариб гуфт хеле пула ки биё пулша гап назам, хеле пул расход кардем. Пир я тайлоқ ду тайлоқ қати не, хеле пул расход кардаги, шандор кардагиам. ҳамо ҳавзе ки турбоша шикаста будан, шандор шуд, дина бега рехтан, тиёр кардан. Худат медуни ки я шита овардан, аренда чанд пулай. Медуне намира. Накинен хели коро. Гар дар ямани чубомани пеши мани, гар дар пеши мани чубе мани дар ямани. Ма дар ҳами яманам, дар ҳами садаводу дар лубинорам бошам, дар ҳам лави ҳавзам гӯё. Телефон, анам хел фалон кору бор. Ҳамиди. Нагаен ки бо дар садавод гаштай, иҷа ҳавзо бекоран, ҳавзо ҳам акид бо сар мешавад. Накинен. Турбои шикастагӣ бартараф шид, шандор, пули қимат қати, сименти як ба як қати дарвоза кардем. Шандор кардем, дарвоза кардем. Бародарони қандим, муъмин, бародари муъмин, моли муъмин, моли ман, хуни ман, обрӯи ман. ҳафсеш ягай. Бана ба да мол хиёнат кунӣ, да хун хиёнат кунӣ, да обрӯи хиёнат кунӣ. Бародаро биё дӯст шен, бародар шен. Ҳамидӣ? Чӣ хеле ки ҳуҷҷате ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дода ба ма, ҳамура бухоҳӣ, нахоҳӣ эътироф мекунӣ. Агар эътироф накӣ, суда бинавис, суд тура бифаҳмона ки ту бояд эътироф кунӣ. Барои ҳамин бародарони қандим, шандорҳоро соз кардем, яъне дарвозое ки об гузаранд, обро мисол филтр мекунанд. Ин дарвоза яке хотиррасон кунем ки дарвоза, яъне ба забони моҳипарвар шандор меган, яке основно, як чизи муҳими ҳамун ҳавзи моҳипарварӣ аст, ки вай ова филтр мекунад, ова як размер мӯътадил нигоҳ медорад. Вақти обхезӣ селазашита дора оба бод вай мекунад, бо мепартояд худаш. Барои ҳамин чӣ хеле ки як шандор мекунӣ, як дарвоза мекунӣ, чӣ хеле як фундам як хонара мерезӣ. Инам хушонам хел фикр кунед. Чӣ хеле як хонара фундамеша мерезӣ, як шандори ҳамун дарвоза ҳамчила қадди ҳам як чӣ вай дорад, расход дорад. Ба ира бифаҳмем ки ҳавзои моҳипарварӣ бародарони қандим, чӣ хеле ки шумо як коттедж месозем ку документ дорем, як коттедж месозем, воҳима мекунем ку воҳима мекунем, коттедж сохтем миқадар чандин сад ҳазора. ҳавзи ҳамин моҳиё қурбуш дар назди ҳукумати ҷумҳурӣ анамқа қир дорад. Анамқа қир дорад. Ту коттедж да нагӯ коттеджи ма ки хеле и ҳавзи чи аст. Ҳамин ҳавзи ма ай коттеджи тура қурбуш бисёр ай. Қурбуш баланд ай. Истеҳсол мекунад моҳӣ. Давлат метия. Ту ҳам коттеж сохта ҳам фақат налоги давлат метӣ. Мо истеҳсолот мекунем. Бародарони қандим, риштаи сухана дароз намекунам. Бо мегам бобо асабӣ шид. Чақам нашаванд, чақашун нашам, гапшун назанам. Чақаши чақаш мешам охӣ. Мазан дари касро ба ангушт, ки мезананд даратро бо мушт. Бародарони қандим, биё ҳамдигаримон дӯст будорем. Ҳамдигаримон қати ҳамкорӣ кунем. Бахилӣ накунем. Бахил гури бахил тангай. Чӣ бахилӣ мекунем? Таъссуб кунем. Ай дайро ой софа кусуд, медонед? Миллион гектарай. Бира букӯ. Миллион гектарай. Ума бира ғайрат дорӣ, расход мекунӣ, мекунӣ ҳавзи моҳипарварӣ. Букохӣ. Ҳамия охӣ, ҳам хеле корай, ба чӣ хеле мекунӣ? Хеле наши. Бародарони қандим зиндаву сарбаланд бошен. Оиди моҳипарварӣ бисёр гуфтанӣ астон. Малёкамон намедонам ки чанд қаш зинда монд, чанд қаш мурд. Ҳозир мо ира вай мекунем. Малёкам иншоалло ба амри Худо агар зинда бошанд, мисол ман метавонам ки ба шумо каму беш таъмин кунам. Метавонам ки шуморо ба дарахтони павлония заказ кардем, овардаистан. Бобо дар садовод гаштаистамо, дар онҷо кор рафтаистад. дарахтои павлонро ваъда кардагим, чен имконият ба шумо мисол тавсия метавам, пешниҳод мекунам. кирмаҳои Калифорнияро иншоалло ба амри Худо пешниҳод мекунам. бобо кор мекунад. бобо хелга хоб амҷа. Кам бозори садоводу Люблинов дуромада пурсидаистам, чӣ гап хабарай? Гап хабарошам бифаҳмем охи дар ахири аммо ки дар Россия чӣ гап хабарай? Гап хабаро ҳамаша иншоалло ба амри Худо рӯи экран мебурорам. Зиндаву сарбаланд бошед. Бо шумо буд ҳоҷи Муҳаммад бобои блогер, соҳибкор, моҳипарвар. Зиндаву сарбаланд бошед.